Братья, ассаламу алейкум. Братья, еще неделю назад его нашли здесь, в Орловском районе. Находится сейчас в данный момент в Пролетарске, в морге. Никто не знает, кто он. Делайте репост, братья, еще 2 дня. Если не узнают, надо хоронить его. Может, кто узнает его. Человек, признаки, что мусульманин, сунна тоже есть, обрезание есть, мусульманин, видимо. Делайте репост, может. салому алейкум бародарои азиз, салому алейкум ба кулли мардуми мусалмон. бениҳоят ҳазор рамати калом ки дастгирӣ мекунем. бениҳоят хурсандам бародарои азиз. ана ҳамаи бародаре ки сурат шуда ҷаймоно пеш видеоша диден, аз ҳаматон хоҳиш мекунам бародарои азиз, ҳамаи бародари мо шумо ҳастай, чӣ қадар метонем бародарои азиз ҳамун лайк видеоро паҳн мекунам. шояд як бародар бишноса ҳамира ки мақсад ҳамсояшай хештаборшай ҳамира шояд бишносем. бародаро, аз ҳаматон хоҳиш бародарои азиз, чанд қадар метонем поделиться кунем, лайк менем ҳамин видеоро ки ҳамаи бародар мақсад ёфт шавад, то мақсад дар ҷана баранд дар Россия ягоне насӯзонанд ё гурӯш накунанд, то соҳибош пайдо шавад. аз ҳаматон бо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки чӣ қадар метонем видеода лайк манем ва поделиться кунем. имо, ватсап, баднакласи фейсбук, шояд ягон хештаош дар ягон ҳамин сайтҳои шумо поделиться накунем, бошад бибинад, шиносад. ана бародарои азиз, дар охир як чиз гуфтанӣ ҳастам ки рости чанд рӯз шудам ки корҳои хайр дастем, билетҳоро рости фаромӯш кардем, дига рекламаи билетам дига намекунем, фақат номро мемонем, занг бизанем. баъдан бисёри ҳамин хешид бародаро, мақсад оз ман як читон мегум, беҳади бед салом азиз, билет чанд сум чи бародари азиз, мо аз киҷо медонам ки ту дар киҷо билет дар корат, ай Тоҷикистон, аз Хуҷанд, Душанбе, Кӯлов, ана Рӯғонтепа, ай киҷо медонад, ба киҷо мера, ё ки ай Россия қариб 15-20 шаҳр дорад, ки син Тоҷикистон мера, ё син Ӯзбекистон мера, ё Қирғизистон мера. ва барои бародари азиз, аз ҳаматон хоҳиш мекунам, бадро мақсад бинавис парахи салом наисти. мисол мегӯм ки Екатеринбург, Душанбе 20 ноябр, ё ки мақсад Москва, Кӯлов 10 декабр. ина хулоса числа қази бинавис, мо сразу мебинем, сразу роид мекунем, нарх навра ки намехонем қадари бародарҷон. агар мувофиқ шид, паспорта парто билетҳои мо бо мекун ки электронни билете бародари азиз, фарқ надорад дар кадом давлат ҳасти, дар кадом шаҳр ҳасти, фарқ надорад. ҳамин номер дар ватсап ҳаст, дар ватсап муроҷиат ки нарх навода махқул чид, паспорта мепарто билета менесем. иншоалло аввалаш худованд хечай, аввал худованд хечай. иншоалло ба розигии Аллоҳ соқу саломат рафта ва ҷо маконтон мерасем. худованд ягон мусалмон пошта хоре нахалад, худованд ягон мусалмоно муҳтоҷи як кас накунад. ҳамавақт худованд мардуми мусалмона сарбаланд мекунад ки ана хеле раҳмат ба ҳаматон ки дастгирӣ мекунем. баъдан бародари азиз, як чиз дигатон мегӯм, аз ҳаматон хоҳиш мекунам, видеое ки мубинаҷон амонда будам, ҳолиам зубораш маҳкам нашидага, бародари азиз, ахир дар навориша мемонам. чанд қай ки метонем ҳамин мубинаро дастгирӣ кунем, чанд қай ки метонем 670,000 ай, қариб таи 400,000 ҷамъ шидага бародари азиз. барои падарашам бега скриншот гирифтам ку Сбербанк рои ки бинем, таи қариб 400,000 ҷамъ шидага бародари мо 370,000 дига мешавад, чанд қай дига мешавад. як хоҳиши дига мекунам, як бор дига 100 рублай, 50 рублай, чанд қай дига метонем ҳамин мубинаҷона ёрдам кунем. мақсад муҷа ҳаст Сбербанкш ҳаст, мақсад ҳамуҷа ҳаст, номрои ҳамун бигем бобош мешавад, падар надорад, хай падараш аст, модараш мақсад бобош ҳастай Сбербанк, ҳам номро занг бизанем, бо аҳволпурсиш кунем. аз ҳаматон хоҳиш мекунам ки кӯмакҳои худтонро барасонем ва дар ҳаққи мубинаҷон дуо кунем. ва дар охири гуфтаниам ки ҳазор раҳмати калом барои дастгириятон ва ҳазор раҳмати калом ки каналро подписатон мекунем. суханои хуб дар комментариё месем, бениҳоят хурсанд мешам. иншоалло ки мо дар хизмат ҳастем. ҳар касе ки ба мо бад мекунад, моро ба худованд месупорем, мо ба ӯ коре надорем. касе ки чизе мекунад, худованд худашо ҳамон одам чизе ки мегӯям ки одами бада ба худо бисупор. барои ин мо ба касе коре надорем бародари азиз. барои корои худмон ҳаракат мекунем, корои хайрмона ва дар хизмати халқ бошем. воқеӣ сарбаланду хонобод бошем. мардуми мусалмон ҳамавақт сарбаланд бошад. ҳазор раҳмати калом. як падешка дига ку касе ки ҳамин
مبینه مقصد دستگیری که چی کرد در کامنتری بو فکرتون رو بنویسین. خداوند نگهبانتان باشه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.